ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд мошинои нав роӣ кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон. агар шумо давонхали мошинои фурӯшӣ хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имо экранмада роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст Opel Astra J, Mercedes сечка объёмный ва простой, гурзовой Gazelle, Hyundai Starex, Daewoo Nexi, Hyundai Porter ва Toyota Corolla, Daewoo Tico ва Opel Caravelle ва Toyota Rumion аст, ки дигар мошино ки бо ои хелам қабул кардаги ҳастем. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария наста ки аз кадом маркаи мошин ба шумо лозима, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаш мекунем. курси имрӯза бошад 114 сомон дӯстони азиз. агар ягон реклама бошад, маромад роӣ кунем, реклама мекунем. хоб ин бошад навора сад мекунем, маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунам, ба шумо тавсия метиҳем. компания яка бегзо дорад ки мошинои комфорти, мошинои люкс дорам. шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи Садовод ва дигар ҷо омада худашон мегиранд, ки шумо ҷотона маслиҳат мекунед, гап мезанед, худашон омада мегиранд, хоҳен ба пешона мерин. хоб дута рақам дорад ки ҳар рақамошон кор мекунанд. шуморо дӯстони азиз бо нархи шартнома, яъне ки маслиҳат карди нарх мекунанд ва комфортна бурда мебаранд. чанд мошинои люкс доранд, ки мошиноро худтон интихоб мекунед. дурнаи мошин люксай, вайфай, пайфай, ҳамаш кондитсионер қоидавӣ. хоб таҷрибаи кори 10 сола, компанияи боварӣ, компания яка бегзод. метавонед ки шумо аз номи канали Рахштеҷӣ муроҷиат кунед, бо ягон скидка мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд, бадон яъне ки чанд намуд версия мошин доранд, ки ҳар рӯз рейс доранд. метавонед ҳозир нами тамос гирен, читона рӯзтона аниқ кунед, шуморо бурда оварда мерасонад. маромад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. якум мошини фурӯшӣ аст баъдон ки Mercedes-Benz C-класс аст, ки сечка светои намхали серебристи алюминий состоянии беҳтаринаш. соли барои 1996 суиш фурӯш мегад газ бензин, гази евро 5 дора мегад соҳибуш. объём мотораш 2 литра, коробкаш механикаи состоянии мошин мегад беҳтарин мошин, полобъёмни беҳтарин состояние. мошин 1 сола ҳуҷҷат, 1 сола тонировка, электропакет. хоб ҳамаи намуд комфорта, чихолои нав, обшим бисёр намуд комфорта дорад. мошин ягон пусидаги задагӣ, ягон сарапина надорад. беҳтарин ҳолатай балон пачка ходовой кардагӣ, 4 дискаи нав, светчам заводской, ягон сарапина надорад. обшим мошине ки кам гаштагӣ, такси гаштагӣ бениҳоят тозакай. нархи мошина мега 57 мегем, бо муомила мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе 9 километрда ва вариантҳои алиша дорад. ба ягон Astra Caravan ёки Astra боша мегад, ёки Corolla кати алиш мешавад. дӯстони азиз, бо мегад маслиҳат мекунем, ёки Astra ёки ба Corolla алиш мешавад. якумаш рақамҳои дастии Тоҷикистон ахираш 11, дуюмаш рақамҳои Россия 25, WhatsApp дорад. сечка полобъёмни беҳтарин ҳолат, дӯстони азиз, объёмни кардагӣ, чоткаи бад, ҳамаи намуд мегад комфорта дорад. чихолои нав задагӣ, абс бисёр чизо дорад. хоб маромад дигар маълумотои пурра ва аниша аз худшогири 57 бо арзон мешавад ва тонировка ҳуҷҷат ҳамаш 1 сола кардагӣ фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. маромад дигар маълумотшо аз рақам поёмда маромад занг занед гирем. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra J аст баъдон ки дар кузифи хетчбек соли барои 2003 солай. ин мошин ҳам фурӯшӣ, ҳам алишӣ ба мошино ки дар территорияи Москва бошанд. мошин соли барои 2003 сол аст, ки суиш фурӯш газ бензин, гази евро 4 дорад. объём мотори 1.6 инжектор, коробкаш механика, состояние мошин баъдон чотка беҳтарин ҳолат дорад. мошин 9 моҳи дигар тонировка дорад, 4 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, 4 та балон 90%, дӯстони азиз, ходовой кардагӣ, мотор беҳтарин, коробка сатҳои, кузуфш мегад ягон задагӣ пусидагӣ мегад сарапина, кузуфш тоза, дӯстони азиз. вариантҳои алиш аст ба ягон мошине ки дар территорияи Москва бошад. дӯстони азиз, мошина соҳибуш дар ҳамин территорияи Садовод аст. дӯстони азиз, соҳибуш ба мошине ки дар Россия бошад мегад алиш мегад, ба сумаки дар Тоҷикистон нархи мошин 60 000 аст, бо муомила дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Навда. алиши тоқа ба мошино ки дар территорияи Душанбе ки Москва Садовода бошад алиш мешавад, ки чон дар бозори Садовода мошини соҳиби мошин. дӯстони азиз, якумаш дӯстони як та рақама ки рақамҳои Россия буда, промой WhatsApp ҳам дора, ҳам рақамо кор мекунам, ҳам дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дора. мошин арзандаи 16 000 бо савдо дошта дар
ноҳияи Шаринаб ягон расход кансали электропакет тонировка ҳуҷҷат дискамаш нав. Маромад кадом то ки мехарем бештар маълумота аз худашон гирин. Ва шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшӣ хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумота дар WhatsApp имои боло буда ахираш 20 дар роҳӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Лайкора фаромӯш накунед, аввала то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини боркаш аст бадрон ки Hyundai Porter 1. Соли 2006-2004 сол аст ки сӯзишфурӯш дизелай коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега то моҳи январ мега соҳибош, балоношам ҳолати корияи светои сафед, кузов тоза. Нархи мошин мега 48 000 сомонӣ аст мега бо камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархорда. Нархи мошина соҳибош бениҳоят арзон аст, яъне ки ҳамин хел соло дӯстон азиз кам мешуда нархошон ай 55 боло ҳастанд. Нархи мошина мега 48 мегим бо ягон сум муомила мекунем срочна ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Фархорда. То моҳи январ ҳуҷҷат 2004 сол сайстани мошин мега ҳолати хуби техникӣ даем. мо метавонем маълумотои пурраша аз худашон гирем. дӯстони азиз, ногуфта намона шумо дам агарам хари мошинаи фурӯшӣ, мошинаи майда, хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад мо реклама фурӯшда мегузорем. Дар рақамҳои боло буда 20 да 12-20 дар роҳӣ кунем. мо имо WhatsApp баъзе ҳардаш кор мекунад, метавонем сурат маълумота роҳӣ кунем. мо реклама мекунем. Лайка фаромӯш накунед, аввала то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Mercedes-Benz C-класс бадрон сечка объёмни соли 2006-1997 аст ки сӯзишфурӯш газ бензин, объём мотори 8 литра, коробкаш механикаи мошин мега чоткаи дата расход дорад. Бензин газша мегад мақсад ки соз мекунӣ камтар кор дорад ва масъала алиш мекунӣ тамоми дига мошин мега маҷбур 100% беҳтарин ҳолат дай. 4 та балонаи ҳолати корӣ, 4 та электропакет, дискаҳои рамашка, светои серебрити ва салон тозака мошин дига маҷбур мега 100% дӯстон азиз ҳуҷҷатам дорад. Намедонам чанд қане ки дорад, фақат бензин насоз ва масъала алиш мекунӣ тамоми, яъне ки мелиш кор аст. Нархи мошина мега 65 та мегем бо камтар муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеи пойтахт. Парамои рақамҳои Россияи соҳиб шуда ва дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Кадоми шумо ки мехаред ки ягон вариант доред, маромад дар ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстон азиз, лайка фаромӯш накунед, гузоред навора то охираш тамошо кунед ва аз кадом маркаи мошин ба шумо лозима ки мехаред дар комментария мо нависед. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Daewoo Nexia аст ки соли 2006-1995 сӯзишфурӯш ҳам газ ҳам бензин, мотори 6 литри простой, коробка механика, мошин мегад дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегад аккумулятораш мегад пачкаи ходовой кардаги, балон мегад 50%, фақат ки як косметический кор дорад, дига маҷбур мегад кардаги аст ва 9 моҳи дига ҳуҷҷатам дорад. то қасми холӣ алиш намешавад. нархи мошина мега 15 000 мегем бо арзон мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Данғарада. 15 000 бо муомилаи хуби хуб дорад. Аккумулятор пачка, ходовой кардаги, балон 50%, 9 моҳи дига ва дӯстон азиз, фақат ки як камтар косметический кор, яъне ки краска агар хоҳед мекунед хоҳед, ҳай мекунед мегардин. Прамои рақамҳои мегафони соҳиб шуда, яъне ки прамои кор мекунад ва дар рақамҳошон дӯстон азиз намедонам WhatsApp дорад, яъне ки прамои кор мекунад, метавонед маълумота гирен. дӯстони азиз, боз мегӯем ки агар шумо дар мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад дар рақамҳои боло буда имо, WhatsApp кор мекунад, метавонед роҳӣ кунед сурат маълумота мо реклама мекунем. шумо фақат дастгирӣ лайкотонро фаромӯш накунед, аввала то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. Грузовой газел аст дӯстон азиз ки мошини боркаш соли 2006-2000 сол сӯзишфурӯш мегӯяд ҳам газ ҳам бензин, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳам газ ҳам бензин мегӯяд кор мекунад, яксола ҳуҷҷат мегӯяд дорад дӯстон азиз. хоб мошин мегӯяд дӯстон азиз 4 тонн бор мебарад, мегӯяд соҳибош, мақсад ки 6 та балон мегӯяд 70% бо маълумоти пурра мегӯяд таърихи телефон дӯстон азиз метиҳем. хоб нархи мошин мегӯяд 35 та бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ҳисор. нархи мошин 35 000 сомонӣ дӯстон азиз, 2000 сом ҳолати хуби техникӣ дай бо савдо дорад. ду та рақамҳои болобдааш мегафон аст Тоҷикистон ва сеюмаш рақамҳои Вавилон аст ки ахираш 94 ки се та рақамҳои соҳиби ҳамин газел аст. кадоми шумо ки механед, метавонед бештари маълумотои пурраша аз худашон гиред ва хоҳиш ки навора то охираш тамошо кунед, чунки дигар навон мошином аст ки Hyundai Starex ва
дигар ҳам маркҳое ки бо нархҳои арзон барои шумо мо омода кардагем. Лайка фаромош навора то охираш тамошо кунем. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Hyundai Starex ҳастад баъдон ки срочное состояние хуб. Соли 2006-1998 ҳастад ки сӯзишфурӯш дизеля, объем мотораш 2.4 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд 3 моҳ пеш мегӯяд хадовой кардагем, 4 та баллон мегӯяд пачкай, 9 моҳи дигар ҳуҷҷат достон азиз, 4 дискаи дигар, салоншам тоза. Мошин фақат ки як краска мекунед, дигар тамом аҷор 100% аст. Як ами косметический кодро обшум, як краска нахӯед, ами хелам ҳай мекунед мегардем. Нархи мошина мегӯяд 38 та мегӯям, бо муомилаи хуб мекунем ва мошин айни ҳол қарор дорад. Дар ноҳияи ҳамадонӣ дар ки Москва истида 38 та бо муомилаи хуб дорад. Якумаш рақамҳои дастӣ ахираш 31 боло буда Тоҷикистон ва дуюмаш рақамҳои Вавилон ахираш 43 кор мекунад ва имо WhatsApp ҳам дора. Обшим ҳар ду рақамҳошон кор мекунад. Нархи мошин 38 та бо савдо дорад. Кадоми шумо ки маъқул аст, маромад дигар маълумотои пурраша аз рақами поёмда гирем. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон, Toyota Corolla. Соли 2006-2008 сол аст ки сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литра, коробка механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд хадовой дорад дӯстон азиз, коробкаш соз, мотор соз, баллон соз. Хоб камбудӣ мегӯяд надорад, фақат як нарӯшка мегӯяд, ами як краска хел кор дорад, дигар маҷош 100%. Обшим нарӯшка мегӯяд, камтар кор дорад. Ва вариантои алиши аст ба ягон Opel Ashka Caravan. Хоб сумаки нархи мошин 68 та дӯстон азиз, буха агар муомила кунам бухтон маслиҳат мекунед ва мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Corolla 2 68 та нархи дар шаҳри Душанбе, камтар нарӯшка кор дорад. Дигар маълумотои пурра ва айни аз рақами поёмда маромад. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ аст дӯстон ки Toyota Rumion аст ки соли 2006-2008 сол сӯзишфурӯш бензини холӣ, моториш 1.5 литри простой, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд нав мегӯяд вагона дӯстон азиз, нав гумрук мегӯяд шидагии соҳибуш. Мотора коробкаш мотор, ҳам коробкаш мегӯяд 100%, аккумуляторш мегӯяд нав 4 баллон 80%. Хай мошин мегӯяд ами мақсад ки ай вагон омадан мегӯяд камтар кадом як фурӯш мегӯяд барша гузош паққа шидагия, дигар маҷош мегӯяд 100%. Обшим мошин мегӯяд маҷош фулла мегӯяд. Нархи мошин мегӯяд 66 000 сомонӣ дӯстон азиз ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи мошинам 66 та мегӯяд, бо хай мумкин ки муомила кунанд. Хоб рақамҳои мегафони ҳисобишона кадоми шумо ки лозим аст, бештари маълумоти пурра аз рақамҳои поёмда. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ки Daewoo Tico. Соли 2006-1996 сӯзишфурӯш газ бензин, моториш 0.9 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби средни миёна қарор дорад. На зӯри зӯр, на безеб, яъне ки ҳолати миёна. Нархи мошина мегӯяд 9500 мегӯям, нархи ахиронша мегӯяд дӯстон азиз, бо хай хитон бо метавонед маълумотша гирем, баллоншам ҳолати курия, свети сафед дам хеле ҳолат даем. Ҳолати мошин мегӯяд миёна чихол мондагӣ, рақамошо тиселай. Агар шумо да маҳқул бошад мақсад ки мехарем, бештари маълумоти пурра аниқша аз рақамошон гирем, фақат лайка фаромош накунед, навора то охираш тамошо кунем. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Срочна мошини фурӯшӣ аст ки Opel Astra F дар кузови Caravan, светои сафед, универсал кузов. Хоб соли 2095 дӯстон азиз, сӯзишфурӯш газ бензин, мотори 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд то моҳи майя мегӯяд ҳуҷҷат дорад, 4 та баллони ҳолати миёна дӯстон азиз, чихоло задаги аст. Фақат ки мақсад ки камтар мегӯяд, амин генераторашо мегӯяд заряд наметия мегӯяд, яъне ки генератораш заряд наметиҳад, дигар маҷош 100%. Нархи мошина мегӯяд 18500 мегӯям, бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи Душанбеда. 18500 сомонӣ савдо дорад. Рақамошон аст дар поини видео, кадоми шумо ки маъқул аст, бештари маълумотро аз худашон дӯстон азиз занг зада гирем. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои